нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Видеои имрӯзаи мо ахборотҳои нави имрӯза. Мо як чандин ахборотҳои имрӯзаро пешниҳоди шумо мегардонем то охири навор тамошо кунен, то аз ахборотҳои нав шуморам бохабар бошед. Аввалин ахбороти мо оиди ҳукумат хостори кори шаффофи судҳо шуд. Парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон қабул кард. Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи қонун дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳоро қабул кард, ки ба шаффофияти кори додразҳо равона шудааст. Лоиҳаи қонун дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳоро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кард. Хабар дод котиботи Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба иттилооти манбаъ, лоиҳаи қонуни мазкур бо мақсади шаффофу ошкоро баргузор намудани мурофиаҳои судӣ, кафолати муҳокимаи одилонаи судӣ, густариши робитаҳои мақомоти судӣ бо воситаҳои ахбори омма ва кардани фаъолияти сохтмонҳои судӣ, таҳкими боварии шаҳрвандон ба ҳокимияти судӣ ва дастрасии ҷомеа ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо таҳия гаштааст. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. Доруҳо дастафка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо софсавдо бошед. Офиси софсавдо дар Питер ва Москва. Яъне ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хостори кори шаффофи судҳои ҷумҳурии Тоҷикистон шудагиай. Чӣ хеле ки мо қайд намудем, қонуни мазкур барои ошкоро баргузор намудани мурофиаҳои судӣ кафолат додагӣ аст, ки ба шаҳрвандон ба ҳокимияти судӣ ва дастрасии ҷомеа ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо таҳия карда шудагиай. Яъне судҳо аз иҷа пас ошкоро баргузор карда шаванд ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза мақсад хостор шуд ва парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон боша қабул кард. Ахбороти навбатии мо. Билетфурӯшони қалбакӣ Неъматулло боздошту шарикаш дар пайгард қарор гирифт. яъне ки дар мавриди шахсиятҳое ки чиптаҳоро бо роҳи ғайриқонунӣ мефурӯшанд. Мо дар чандин видеоҳои худ мо қайд намудагӣ будем ки ҳар як шахсияте ки миёнаравӣ мекунад ё ки фиреб мекунад мардума барои чиптафурӯшӣ ё қимат мефурӯша, ҳатман муроҷиат кунед ба мақомотҳои болоӣ аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, албатта ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ӯ шахсият кашида мешавад. Ва дар ахбороти имрӯза оиди ҳамин билетфурӯшони қалбакӣ як хабарнома омадагиай ки якеш боздошт шудагиай ва шахсе ки бо ҳамроҳи ин нафар билетҳои қалбакиро ба фурӯш гузоштагӣ буданд дар розус қарор дорад. Тибқи гузориш ин ниҳод боздоштшуда бо шарикаш дар 16 ҳолати қалбакӣ фурӯхтани чипта муттаҳам мешавад. ҳамин тариқ номбурдагон аз 16 нафар сокинони кишвар барои харидорӣ намудани чиптаи ҳавопаймои самти Русия маблағҳои гуногун гирифтаву пулҳои бо роҳи қаллобӣ ба даст овардаашонро ба манфиати худ сарф карданд, афзудааст Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне бо роҳи фиреб ба боварии мардум дуромадану ба манфиати худ ҳамун пулҳои ба даст овардаро истифода бурдан аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқи моддаи 247 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад шаҳрванд, яъне ки моддаи 247 моддаи қаллобӣ мебошад. Ба гузориши ин ниҳод пулҳои бо роҳи қаллобӣ ба даст овардаи ин афрод 128 000 сомониро ташкил медиҳад. Айни ҳол вобаста ба ин ҳолат бо моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парванда боз шуда тафтишот идома дорад.
ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки қаблан ин ниҳод аз боздошти як чиптафурӯшу миёнарав хабар дода буд ки дар гаронфурӯшии билетҳо муттаҳам мешаванд. яъне ки якчанд рӯз пеши дигар барои қимат фурӯхтани билетҳо боздошт кардагӣ буданд ду шахсияти дигаре ки миёнаравӣ мекардану билетҳоро ба шаҳрвандон бо нархи хеле қимат мефурӯхтанд. ахбороти навбатии мо оиди мулоқоти Расулзода бо Мирзиёев аз ҳамкорӣ то омодагӣ ба дидори президентҳо, яъне ки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев мулоқот кард. Қоҳир Расулзода сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар раъси як ҳайати ҳукуматӣ дар Тошканд қарор дорад, бо Шавкат Мирзиёев президенти Узбекистон мулоқот кардааст. ба иттилооти дафтари матбуоти президенти Узбекистон зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои густариши минбаъдаи ҳамкориҳои гуногун ҷабҳаи амалӣ, таҳкими муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва шарикии стратегии кишварҳоро баррасӣ карданд. Шавкат Мирзиёев аз сатҳи баланди ҳамкориҳои ҳозира ки ба туфайли иродаи сиёсӣ ва амалҳои қатъии роҳбарони ду кишвар ба даст омадааст, гуфта изҳори қаноатмандӣ кардааст. Қоҳир Расулзода бошад ба президенти Узбекистон барои пазироии самимона изҳори сипос намуда саломи самимӣ ва таманниётҳои неки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро расонидааст. ҳамчунин қайд кардан мумкин аст ки ҳайати Тоҷикистон аз чанд корхонаи саноатии Тошканд дидан хоҳад кард ва дар охири мулоқотҳо имзои як қатор созишномаҳо низ дар назар аст. тамошобинони азиз, ин буд ахборотҳои имрӯзаи мо ва видеоҳои нави моро интизор бошед то аз ахборотҳои нав бохабар бошену ягон савол агар дошта бошед дар комментария саволҳои худтона пешниҳод бигардонед. дар канали Юристи ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои нав, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.